ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. Дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. Агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. Мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. салом дӯстони азиз ва муҳоҷирон, касоне ки бор доред мехоҳед ки ба Тоҷикистон равон кунед, пас мушкили шуморо ширкати бародармон Набиҷон ҳал мекунад. дӯстони азиз, борҳои шуморо аз Москва ва Московская област ба тамоми шаҳр ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. ин бародармон чанд сола дар ҳамин кор таҷрибаи корӣ дорад. бо хости Аллоҳ бе ягон мушкилӣ борҳои шуморо равон мекунад. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. аз номи сомонаи мо Насим Деҷе салом расонед. дӯстони азиз, касоне ки блогер шидан мехоҳед, марҳамат сарошна якта канали арзон подписчикош 18820 обуначӣ дорад ки мисол ҳозир дани момент YouTube суми хуб додеса шеринар бо нархи арзон сарошна фурӯшӣ. нархаш 1800 сомония. боз гуфтагия ки муомила дорад шеринар. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки каналхар бошед, бо нархи 1800 сомонӣ дар WhatsApp +7 906 095 56 86 каде метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқрашон аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, канал ягон жалаб, ягон исоса надорад. то заҳакай фақат мегирӣ, видео мепартои, соатҳоро ҷамъ мекунӣ, ана яъне ки аз пайи пулкоркунӣ мешавӣ. марҳамат дӯстон, дар WhatsApp нависед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза хонаи фурӯшӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Вахш, салхози Вахш гуфтагиай, яъне ки 8 сотиқаҳо тарафи Нуробод, 8 сотиқаҳои Нуробод, се хонага бо калидораш, анҷомхона, баня бо чизу чорааш фурӯхта мешавад ва бо оғули замонавӣ. дарозии оғул 14 ба 9, участкаш обши яъне ки 10 сотиқа. дӯстони азиз, нархи хонара 300 000 сомониш мега, боз муомилаи хуб дорад гуфтагиай. шерунар оби свет дорад, нархаш 300 000 сомонӣ савдо мешавад. 3 дар хона, 10 сотиқ замин, калидорам дорад. ина яъне ки хонара тамошо кунед, хона ремонтҳои хуб кардагиай. оғили 14 ба 9 дорад. бениҳоят оғилиш калон, ноҳияи Вахш, салхози Вахш, 8 сотиқаҳо Нуробод мебошад. дар рақамҳоро экранда дӯстони азиз, дар рақамҳои дастиш 905 60 44 66 ва рақамҳои расисткиш WhatsApp дорад. тариқи WhatsApp метавонед занг бизанед. ва дӯстон, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, барои реклама кардан ё ки фурӯхтан, марҳамат дар WhatsApp ман роя кунед. суръаташа қатъи маълумотҳои пурраш иншоалло ки реклама карда фурӯхта медиҳем. раҳмати калон барои дастгиритон. дӯстони азиз, инак мегузарем ба дуюмин эълони имрӯза хонаи фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ хона баъди Мошинбозор деҳаи Иттифоқ мебошад. сари роҳ гуфтагиай 3 сотиқ замин, 2 дар хона, якта калидор, подвали 10 метра, баня, оби свет ҳастад. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд. нархи хона бародари азиз 280 000 сомониш мега, боз гуфтагия ки муомилаи хуб мекунем. рақамҳо барои тамос баромадан, рақамҳои WhatsApp ва рақамҳои дастӣ дар як номер пайвастанд. дӯстони азиз, 987 75 55 96 қади метавонед занг бизанед ва аз номи сомонаи мо Арзон Теҷе салом расонед. марҳамат дӯстон.
дӯстони азиз, дигари эълони мо замини фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи 5 срочна замини арзон деҳаи Мирзаянс 10 сотиқа фурӯхта мешавад бо нархи 25 000 сомонӣ. Гуфтагӯяд дӯстон ки ҳуҷҷат дорад, яъне ки деҳаи Мирзаян назди боғ мебошад. ҳуҷҷат ҳам дорад, гуфтагӯй нарша 25 000 сомониш мегӯяд, боз муомила дорад. рақамҳо барои тамос рақамҳои расист ки +7 951 806 21 43 қади дӯстони азиз метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон аппарати фурӯшии аппарати семинблок ва брусчатка аст. дӯстон, гуфтагӯяд ки аппарат истеҳсоли Россия сифати хуб мебарад. Комплектда 4 навод қулаб дорад, мешалкаам дорад, паддон ҳам ҳастай. қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, яъне ки дар Кӯйбеш. нарша дӯстони азиз 65 000 сомониш мега алиша меша ба ягон мошини майдақатӣ. хоб шерои нар кадоме ки аппарат хар бошед, ина марҳамат акамо срочна фурӯхта мешавад бо нархи 65 000 сомонӣ аппарати семинблок ва аппарати брусчатка. метавонед дар рақамҳои экрана 938 94 94 95 и рақамҳои дастишанд ва рақамҳои ватсапаш +7 рақамҳои расистки дӯстони азиз 65 та аз номи сомонамо арзон теҷаи салом расонед, иншоалло ки боз арзон мешавад. марҳамат дӯстон, ба хотири меҳнати мо лайкҳоро бизанед ва дар канал подписатсия кунед. раҳмати калом барои дастгирии беҳтаринтон. ва дӯстони азиз, панҷумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи рӯдакии ҷамоати Гулистон дар боғи зиё гуфтагӯяй свет дорад, хона ремонт кардагӣ, медорои зиндагӣ мекунӣ, ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд. одами харидор занг бизанед, боз муомила дорад. дар хона 6 сотиқ замин нарша 220 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, марҳамат дар рақамҳои экрана 918 70 68 58 қадам метавонед занг бизанед ва маълумоти пурра аниқрашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи рӯдакии повороти Ленинград кӯчаи Файзоба. 3 дар хона дар 3 сотиқ замин сохта шудааст, гирду атрофаш маҳкам, оби свет гуфтагие ки дорад, нарша 485 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, хонара тамошо кунед, инаи калидоршай, яъне ки ремонтҳои хуб кардагия, ремонтҳои хуб ва замонавӣ, нархиш 485 000 сомонӣ дар ноҳияи рӯдакӣ повороти Ленинград кӯчаи Файзоба 003 66 75 75 қадам метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқрашон аз худашон пурсон шавед. ва дӯстони азиз, инак мегузарем ба ҳафтумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастай. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир. хона ду ошёна ҳастай. якум ошёна магазин ва як комнатаи дигар дорад. дуюм ошёна, яъне ки дуюм этаж, 3 комната, кӯхонӣ ва ҳоҷатхона бо ҳамомаш. якто ҳоҷатхонаи дигар дар берун аз шаҳраки Дӯстӣ 2 километр дуртар ҳастай. дӯстони азиз, хулоса ҳамагӣ 5 дар хона ҳастай ва масоҳати заминаш дар 3 сотиқ замин ҷойгир шудааст. нархи хонара дӯстон 380 000 сомониш мегӯяд. дар ноҳияи Қумсангир. номи пешинаш Ҷайҳун ҳастай. гирду атрофаш маҳкам, марҳамат метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастай. хона айни ҳол коробка мебошад. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат деҳаи Одилӣ. хона бо семинблок қади бардоштага, гирду атрофаш маҳкам, 3 дар хона ҳастай ва масоҳати заминаш
гуфтагие ки 5 сотиқ заминае. Нархи хонаро дӯстони азиз 160,000 сомониш мегӯяд. Касоне ки аз шаҳри Ваҳдат хона хар бошед, ина марҳамат хонаи коробка бо нархи 160,000 сомонӣ муомилаи хуб ҳам дорад. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 904 22 72 22 қадим метавонед занг бизанед. ва дӯстони азиз, ин охирин эълон ҳастад ки хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, кӯчаи Истиқлол 4 гуфтагии Шерунар. хона деэтажа ҳастай 4 дар хона ва масоҳати замин, масоҳати хона 2 сотиқ заминае. нархи хонаро ҳамагӣ 490,000 сомониш мегӯяд. боз муомила дорад. рақамҳо барои тамос 871 00 95 95 қадим метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, боқии сарбаланду хона обод бошед. лайкҳоро бизанед, дар канал подписатсия кунед. раҳмати калон барои дастгиритон. дар канали арзонтеҷа подписатсия кунед, чунки мо дар хизмати шумо ҳастем. худованд нигаҳбонатон бошад. зиндаву сарбаланд бошед. хайр дӯстони азиз.